ассалому алайкум ако додаро бародаро. Ина мо шурӯъ кардем санг қам хоб ки боша смес ҳамаи чӣ бародарро овардем. хоб бачаҳо дуогӯ бошед, парвардигор ҳамин кора то охира барем расем. ба рӯзигӣ ҳамаи мо шумо ина бачаҳо семенблок қатъи қумбаш ҳамаш якҷоя ҳаст. Семенблок ҳаст, семен ҳаминҷа ҳастак. хоб ина плашадка ҷойи хона ҳаст. иншоаллоҳ ба амри худо хоб парвардигор насиб мекунад шурӯъ менем иншоаллоҳ ба ёрдами мо шумо бародаро. ина санг қам хоб семенблок ина ҳамин бародари мову шумо ҳамакаса дар ҳаққи дуогӯ бошед. иншоаллоҳ парвардигор хайр садақаи мову шуморо қабул гардонад. ина бачаҳо дар инҷа шабона семенблока қатъи семен овардагиянд ҳаминҷа фуроварда истодам. парвардигор хайр садақа шуда. касоне ки дар ҳаминҷа ёрдам карда истодам, парвардигор нигаҳдоршу бошад. парвардигор дар куҷое бошанд сиҳат ва саломат, дар касбу коршу баракат. парвардигор мову шуморо нигаҳдор бошад. дар куҷое бошем сиҳат ва саломат бошем. парвардигор нигаҳдор бошад якояки мову шуморо. ина бародаро ҳар як кадоми шумо метавонед ки мақсад ки бине дуогӯ боше. иншоаллоҳ ба амри худо парвардигор хайр садақаро қабул гардонад. парвардигор нигаҳдормон бошад. ҳар як кадомо дуогӯ бошем.